Хуб, дуруд ҳамватанои азиз. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ҳастед. Албатта, ки имрӯз агар мо сари масъалаҳои доғ, сари проблемаҳое, ки дар ватани мо дар тӯли 30 сол ин ҳукумат Эмомалӣ Раҳмон овард, агар суҳбат накунем, яъне ҳарчи агар мондан гира, мондан гира, рӯзе хатараш бисёр вазмин мешавад. Дӯстои азизам, ҳамватанои гиромим, аз кулли шумо хоҳиш мекунам, ба ҳамун дараҷаи максимал гӯем, ки навора паҳн кардан, яъне поделить кардан, ба дӯсто, рафиқотон равон кардан. Албатта, хостум аввал стрим кунам ва ҳамроҳи шумо пайваст шавем, якҷоя фикру назари шуморо дар ин масъала фаҳмем. Шояд шумо гуфтаниҳо дорен, аммо мушкилии аввал дар стрим пайваст шида натонистам. Як парол буд, ҳамон парол рафт аст, дар хотир нест. Хеле ҷустуҷӯ кардам, наёфтам, дар хотир нест. Ва кӯшиш кардам, бо гуфтам иштибоҳ накунам, дусе бор блок кунам. Барои ҳамо як кӯшиш кардам, нашид, дигар мондум як тараф. Ва сабаби дуюмам бозам стрим накардагим, шумо шояд ягон асабӣ бад мешен ва дар сари шумо ягон гапи ғазабӣ гуфта монда, сари шумо да ягон мушкилӣ наёяд. Барои ҳамо ҳарчи бодо бод гуфтам, худам гап мезанам ва шумо зери коммент нависен фикротонро. Албатта, ин 800 000 модарои мо, яъне хоҳарои мо, ки бешавҳар ҳастанд, ин чиз дастоварди Эмомалӣ Раҳмон аст дар тӯли 30 сол. Яъне ин дастоварда Эмомалӣ ба сари миллат, ба ватан овард. Бисёр қарсак задем, пешво гуфтем, ғамхори миллат гуфтем, асосгузори сулҳу ваҳдат гуфтем. Ва ина ҳами сулҳ, ина ҳами ваҳдат, ина ҳами ҳамаи чизе, ки дорем, инамиро овардагӣ Эмомалӣ Раҳмон аст дар хонавода, дар ватани мову шумо. Бибинед, дӯстои азиз, мо ҳамагӣ 10 миллион ҳастем. 4 миллион аз 10 миллион, 4 миллион ба мутобиқи оморҳо гирем, ноболиғҳо дорем. 4 миллион хонанда, яъне ноболиғ ҳастанд. Ҳоли ино ба синни соли шавҳар, ба синни соли зангириву ба ин синни сол нарасидагӣ ҳастанд. Яъне аз майда то ҳамун наздики 18-сола ё гӯем 18-сола 4 миллион дорем. Мо агар 10 миллион бошем, 6 миллион, яъне ҳамун синни соли шавҳара, синни соли зан, 6 миллион. Аз ҳамин 6 миллион биёед, мо 2 миллиони дигаша калонсоло ҳисоб мекунем, пир, кампир, 2 миллион. Мо 4 миллион ҳастем синни соли болиғ, ки шавҳар куна ва зан бигирад, то ҳамун синни соле, ки оиладорӣ дорад, 4 миллион. Ҳамина биё ду тақсим кунем: 2 миллион марда, 2 миллион зан, синни соли болиғ аз 18 боло, аз 60 поён, аз 18 боло, аз пенсия поён то вақти болиғ. Биё, 2 миллион зан, 2 миллион мард. Мо аз ҳамин 2 миллион қариб 50 дар 50 мо имрӯз заномон дар кӯча мондагӣ аст, духтаромон. Каждый дуюм хонаи шумо, ҳар як дуюм хонаи шумо, мову шумо бевазан дорад, ё шавҳар накардагӣ дорад, ё бевазан дорад. Ҳар як дуюм хона и чиза дорад. Ҳар якта ҳамин кӯчатонда биред, ай сари кӯчатон то охири кӯчатон ҳисоб кунед, агар ҳамуҷа 100-та хона бошад, ҳар як хона баъд як хона як духтаре ки шу кардагӣ нест ё духтаре ки ай шуш гашта омадагӣ дар уҷа дорад. Ҳам хел аст. Мо аз 2 миллион зан 800 000, қариб 1 миллионаш шавҳар дорад, 1 миллион дигараш бешавҳар аст. Шумо просто статистикаро хитон тасаввур карда бироед, хитон тасаввур карда бироед. Ҳар як хона баъди як хона як хона ин мусибата дорад, ё ки дар ҳар як хонаи сета чорта духтар боша, дута духтар, сета духтар боша, ҳар як хона як духтараш айшуш гашта омадагӣ, бигем ки бевазан дар хонаш дорад, ё ки ҳар як хона дута сета оли духтари шуна кардагӣ якта дута дорад. Синни солошон аз ҳамн синни соли шавҳар кардан гузаштагӣ ҳаст. Ҳар якта дора и чиза. Ҳам хел аст. Ҳар як бинандаи ман ҳаминҷое ки ҳастем, ки мебинед ва ира дорем дар хонатон, 90 фоизтон дар хонатон и проблемара доред. И проблемаи аслӣ ҳаст дар ҷомеа. Проблемаи аввалдараҷа оила ҳаст. Ва и проблема мисли бомбаи атомӣ шидаги аст дар дохили Тоҷикистон ё не? Албатта, аст. Мо сари проблемаҳо суҳбат мекунем озим. Проблемаи аввал, якум ва якум сар мекунем: баҳудаву беҳуда зиндон кардани инсонҳо. Баҳудаву беҳуда як кас азон дод, як кас, намедонам, поша кишод кард, намоз хонд, як кас Эмомалиро қабул накард, як кас гап зад. Мо соли 90 то 97 достаточно бигем, аз ҳамо аҳолии 6 миллионамон, 5,5, 6 миллион аҳолимон, хеле мардҳо мурданд. Мард ин ҳамун тухмие ки дар огород мекорӣ, ҳамун сабзӣ, картошка, пиёз, ҳамун чизе ки ҳаст ва ҳамун дарахте ки ҳамун ҳосиле ки тухмӣ метаку, гил мекунад, баъд ба тухмира мемонанд, гирди ӯра эҳтиёт мекунанд, ки ҳамун то ки аз ин тухмӣ бигирану аз соли дигар бигем ки боз зироат бикунанд. Яъне мард мисли анамо тухмӣ аст дар ҷомеа. Мард мисли тухмӣ аст. Зиндон кардан аст аввалин чиз, ки мардума беҳудаву баҳуда бурдан, кунҷи зиндон кардан. Чӣ қадар мард дар тирма бошад, дар тирмаи Тоҷикистон ҳамуна 80 фоизаш оила доштанд, зан доштанд. Ҳамин ҷавоно дар тирма будагӣ 80 фоизаш оила дорад, зан дорад. Яъне 20 фоизаш, бигем, ҷавону бигем ки оли зан гирифтагӣ нест, ки зиндон шуда. Не ки 80 фоизаш гарантия қатъӣ оиладор буданд. Бурдан кунҷи зиндон. Бизанед, тирмаи Тоҷикистона ҳисоб кунед. Ҳоли 800 000 агар мо официально бешавҳар зан боша, агар ба гуфтаи чиноӣ, Хитой, о сесад чорсад ҳазори дига дар дохили зиндон шиштагӣ ҳастанд. Занои ӯ зиндабеваанд, шӯшон дар уҷа 10 сола, 8 сола, 15 сола, 12 сола, 13 сол тихида партофтагиан ӯра. О мегӯянд ку зинда ҷудо ё зиндабеваанд. Шуш зинда аст дар зиндон, не ки бечора шуша намебина, бева. Гудакора худаш мекашад. Ин ҳама дастовардҳои асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, ҷаноби олӣ дар тӯли нами 30 солак. Давлати ҷавон ку нав 30 солак шид ку, ҳоли давом дорад. Мо агар 70 солак бестем, ба фикрам, ягон мард дар Тоҷикистон намемонем, дига ҳамара мебаранд. Ҳар касе ки аз Эмомалӣ розӣ нашид, сирш ки, зиндонш ки, бикиш, қатлш ки, нобудш ки. Аиҷа бо она банкирам занаш ҳоли бева шид, ура кишта бошан агар, бояд беваи дига добавка шид да болош. Мушкилии дуюме ки муҳоҷират, яъне мо барои луқмаи нон сафар ба муҳоҷират мекунем ва азбаски мо сарҷам нестему таблиғот надорем, раҳбар надорем. Ҳар касе ки раҳбар шиду пул кандан қати сари кор дорад, чӣ хел одаморо кидать кунам, яъне ки контроль надорем. Рафтан зани хориҷӣ гирифтам, зани хориҷӣ гирифтам ва ҳамун занҳо дар Тоҷикистон, ҳамун духтаро бигем ки хеле зиёд ҳастанд, синни солошон аз 30 гузаштагӣ, 28 гузаштагӣ, бигем 35 дар рафтагӣ ҳастанд. Ҳоли як борам шу кардагӣ нестанд. Ай ки ҷо шу кунам? Барое ки мардак рафта дар Россия отход а гирифтагӣ аст. Мо дар хориҷ отход мегирем, отход хеле не ки духтари соз бигирем ва мерем дар хориҷ. Ӯ чанд ҷода гулять кардаги, дискотекода, отдых ода, баъд гудак кардаги дта ята. Баъд мо гудакюра мегирем: «Доченька, доченька, доченька, ой, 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 мама сейчас на дискотека придет и молоко пьет, смотри за детьми». Мо ӯра коляска ҳай мекунем дар кӯчо. Не ки дар Тоҷикистон зани ҳалоли худмона, гудаки ҳалоли худмона, ки ӯ зане ки хизмати падар модари мо утра харворӣ мекуна, гудаки ӯра бардоштанда гудак гиря куна: «Гудаконайтра, холайтра, момайтра, авлодитра, маймони мадам гирифтестам». Дар инҷа биқагӣ мекунем. Дар он ҷане ки соати 1 шав, 2 шав гудак гиря куна, хеста рафта газда молоко гарм мекунем, ки гудак гиря кардеста, Наташа хафа нашава. Дар кӯча коляска дар дасташ мегардад: «Доченька, доченька, не плачь, не плачь, не плачь, не плачь, доченька». Фарзанди хиҷа бигӣ, гудака ай хидашидагира бигӣ, баруса тра ай кима кишидагира: «Ой, доченька, доченька, не плачь, не плачь, доченька, мама сейчас придет, доченька, доченька». Отход ем, отход медонӣ намера, мо отход парастем, отход. Мусор ои дунёра ку мегирем, мегарем. Хотири чӣ? Хотири паспорт бигирем. Аввалин проститутка моем, барои паспорт худмона мефурӯшем, на ин ки зано. Ва болои қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дузанагӣ, сезанагӣ ман аст. Мумкин нест, девнайта мон бева бишина дар хона. Нагирем неки шумо ёро, ягон хитоиай, ягон қасме мегираш. Нагирен шумо, нагирен. Шумо бирен Россияда ҳаму коляска бардошта гардена, коляска ҳай карда дар кӯчаҳо, соати 2 шав, 3 шав, «ребёнку памперс нету» буга, хеста давида рафта, ким ки ҷода мошинотона заводить карда, мошина харида дода ёхи дар номи занаке, как шофёр ем ку. Рафтааст, ким кадом мага аптекаҳои 24 соата памперс харида омада, хитона ширин мекунена. Када бигардем кора. Дар Тоҷикистон дузанагӣ ман аст, яъне дута оила кардан, сета оила кардан и чиз ман аст, мумкин нест. Чо мекунед дутара шумо? Қонунан ман аст. Ин хизмати Пешво ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ғамхори миллат дар сари ин миллат аст. Ман барои занҳо бисёр як сиёсати одилона гирифтагӣ. Ман сиёсати ман барои занҳо бисёр одил аст. Мардотона ҳамаро сар мекунад, шумо шавҳар кунед хитои питоида. Зато ай хитои даромад аст, охи омадест айса маблағ паблағ. Мардикоро чӣ меоранд? Я бираванд ҳамҷо адхудои Россияро бигиранд бигардан, адхудои нам ки ҷойда як мондагӣ ҳичка намегира. Гуфти ҳам гапо 300 нафар одихш кардагӣ, 400 нафар таҷовузш кардагӣ, айтай ҳама мондагӣ. Баъд шумо мерен ура бигирен, хотири паспорт бигирен ё ки иқомаи зиндагӣ дар ватан бигирен, кор кунен, кор кунен. Баъд баъзеҳош мешинанд дар уҷа ма гражданинаме. Ҳам хел ҳодиса ма шидагӣ аст дар пеши ман. Ма гражданинам. Мефаҳмӣ? Узр ака гуфтам, узр. Узр, шумо гражданино қай гап задан қина. Паспортутон қатъи. Ин масъалае ки ин шароите ки Эмомалӣ Раҳмон ба сари шумо овард. Ба ном ғамхори миллат аст, ба ном асосгузори сулҳу ваҳдат аст, ки ба сари шуморо имрӯз овард. Бародари азиз, номерои ман дар Фейсбуку медрой алоҳида. Ё ки бисёр сахт агар желание дошта бошен, кадомид номерои худтона монен, баъди навор комментарияда монен, ман шумода занг мезанам худам. Ман номерома намемонам дар иҷа комеда, мада дар кор аст. А дар кор боша Фейсбук да биброен, личкаи алоҳида да суҳбат кунен охи. Ҳам садқатон шам дар ҳамин эфир номер, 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 номер. Фейсбук Астанаев Акмал ё Акмал Астанаев бинависен, сета Фейсбук меброя. Ҳамун бинависен, ҳамун хидмда, ҳар сешта бинависен, ман ҷавоб метам. Гап мезанем дар ҳамунҷа, мессенҷерда занг мезанем, суҳбат мекунем. Дӯстои азизам, қурбони шумо шам. Иҷа ҷои номермониву номертӣ нест. Садқатон шам шуморо. Фейсбукда биброен, Фейсбукда. Ягон мушкилӣ надорам. Иноми маро нависен қати фамилия Акмал Астанаев меброя, Астанаев Акмал бинависен меброя. Шумо метавонед дар уҷа дар мессенҷ ман да пайғом равон кунед, ман қабул мекунам, суҳбат мекунем. Мо сари мавзӯъ, яъне ки сари ҳамун 800 ҳазор бешумондагӣ занҳо гап зада истодем ҳозир. Бибинед дӯстои азиз, яъне ки дузанагӣ дар Тоҷикистон ман аст официально ба қонун. Инам хизмати хирсонаи пешвои миллат аст, ки як одам мехоҳад дута бигира, сета бигира. Насл, яъне ҳамин хеле замон аст, ки чизи калон чизи майдара мехӯрад. Мо дар дами хитою дар дами чизи калон истодагӣ ҳастем. Зудтарин момента метавонем ки гум шем бирем. Яъне як дам мебини қафота як ала сағраи оташ хитоӣ. Барои чӣ? Барое ки зан аввалаш ки мо ӯро хонданӣ намондем, айби худмон аст, хонданӣ намондем, касб надоранд, илм надоранд, нони хичона хичон ёфта хӯрда наметавонанд. Баъд аз ӯ чӣ кор мекунанд? Шавҳар мекунанд ё шавҳар карда наметавонанд, мемонанд. Ӯ нони хича худаш ёфта хӯрда наметавонад. Ӯ маҷбур аст любой касда бираса ида нон бита. Аксар занҳои мо барои шиками шавҳар мекунанд. Маҷбурӣ, маҷбур меброя шавҳар мекунад. Сабаб касб надорад, ҳунар надорад, надорад дар ягон ҷо кор кунад. Ранги мо ута рафта дар дуруни вагон хоб рафта, хайка ҳозир бозам ҳамун чанд қай мардикоре ки дар Россия зан мебинед, ӯам ҳамо аҳвол ҳастанд. Мераванд ҳам мардикорӣ карда истоданд. Дига илоҷ нест, дига касб нест, ҳунар нест. Биёен ку омада як духтура биёрен, як занаки духтуре ки дар хитоӣ шу карда бошад, касби духтурӣ дорад. Биёен як занаке ки касби маълимагӣ дорад, мисол гирем, хондагӣ аст, басавод аст, дар ягон мактаб, дар ягон ҷо кор мекунад, хитоида шу кардагӣ аст. Биёрен нишон битен мада, биброрен яташ. Биёен як зане ки бигем ки хондагӣ, диплом дорад, ягон ҷода кор мекунад, нонша ёфта метавонад, ҳамура биёрен ки ҳамун занак шу кардагӣ аст дар хитоӣ. Биёрен як зане ки касб дорад дар дасташ, як касб ҳунаре ки бигем ки зиндагиш аз ҳамун касбш ёфта истодааст. Биёрен ҳамура бигем ки наи занак инами касба дора, оне ки бо дар хитоӣ шу кардааст. Биёрен нишон бидем. Ман шумо дар гарантитон метам, ҳама ҳамун зане ки дар хитоӣ шу кардагӣ аст, ягон касб ҳунар надорад. Маҷбуранд, бояд як каси ёра ном бита. Вақти мана туда ман аст ду зан гирифтан, вақти мана туда ман аст ва дар дохили ватан зиндагӣ кардан, бояд моро сир кунанд, бояд мо ғулом шем дар Россия. Дар Россия ме милисава намедонам, балинсава азоби иҷа. Мо чӣ кор мекунем? Мо дар Россия зан намегирем, мо дар Россия хидмона мефурӯшем. Аниқтараш. Барои чӣ? Барои ки аввалин документ гирифтан дар кор аст. Як. Дуюмин чизе ки милиса пилиса биқапа, бояд занат биёд трако вручат куна, биброра. И дуюм чиз. Сеюм чиз нами балинса малинса любой ҷуд. Любой документатсията бояд наму занак бояд бикуна. Яъне ки ман ҳар як марда ки гапзан ша дар Россия чандтоша бигим да, дидагӣ ҳастам ки дар пеши мо меян, натар қанатоша дар кресло натари монда, гуфтиам гапо хам намеша, инатаринтар карда мемона. Рӯзе шид, рейд шид, ҳамура қабидан овардан, дар пеш мо натари мешита гирдам. Ба наздики худхоҳ гражданствора мегирам, насиб кунам. Хай занак документора тур кардем, так что гражданин гуфтам биги, натари шиштагӣ одам ама дидам, дар пеши мо мешинад. Вақте овардан, рейд шид, ҳамроҳи мо овардан, маймонхона тиқидан, дар дарун решётка. Командир, пожалуйста, один звонок. Занашта телефон карда. Быстрее, быстрее, давай, давай, пожалуйста, давай, давай, меня задержали, посадили, пожалуйста, давай, звони, возьми адвокат. Бача як моҳ пеш дар пеш ма дар диван шишта наметонисту, тари шишта телефон да гап задисти ку. Яъне ки нехел. Яъне мардҳои мо худошона мефурӯшанд. Моли занора танфурӯш мегем. Аввалин танфурӯш пешқадам мо мардҳо ҳастем. Барои жилудка, барое ки зиндагим соз боша, аввалин танфурӯш мо ҳастем. Барои чӣ? Барое ки мо метарсем ку дар зиндагӣ. Мо ватани худмонро соҳибӣ карда наметонем. Раҳмат. Дарбадар шидан, гирехтан. Баъд мегем ки занои тоҷика хитоиё мегиранд, хитоиё гирифта истоданд. Баъд дод мезанем Эмомалӣ Раҳмон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ҷаноби олӣ. Суратҳошона мегирему сурат мегирему баъд фахр мекунем ки мо пешво дорем. Як ҷо биёям, мебироем дар пешеш рақс, бозӣ, тинҷира бибин, оромира бибин, э шукрона кадари тинҷӣ. Аввалаш нони хӯрдан надорем, тинҷӣ аст. Дуюмаш ҳамин тинҷӣ аст ки занот ба хеза духтари тоҷик дар хитоӣ ва дар дигар касо дар дохили Тоҷикистон шу кунанд. Тинҷӣ аст ҳамин. Сеюмаш дар ба дар мардикори, ҳамин тинҷӣ аст. Ҳаминро ту тинҷӣ мебинӣ. Даъво аз мусулмонӣ мекунӣ, биё дар мусулмонит гап занам. Биё савол кунем ай мусулмонит, имон чи аст? Имон ин номус аст. Дар ҳолате ки ту ҳамон номуса надорӣ, ту имон дорӣ дар пеши Худо, дар пеши пайғамбар, аз ҳамон миллот саркардагӣ любое ҳамин имона бигӯен чи аст ҳамин имон? Имон ягон чизи мехӯрданӣ нест, ягон чизи диданӣ нест. Имон дорӣ, номусдор инсон мегӯян имон дорад. Имон он нест ки бирай дар болои ҷои намоз Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар бигӯй, мушворӣ бигрези ӯ тараф. Ӯ имон нест. Намозхонӣ имон нест. Номус аст имон. Имони инсон номус мегӯян имон. Вақте тира надорӣ, кадом ту имон дорӣ? Аз куҷо ту ай мусулмонӣ ҳарф мезанӣ дар пеши як одами дигар? Ҳамун номуси тас, ҳамун имони тас ки ҳамсоят гуфти ҳамун гапо духтарша дар Хитоӣ додестай. Ҳамун номус аст ки ту рафти зани рус гирифтӣ. Ҳамун имон дорӣ ту, номус дорӣ ту. Ҳамун садақа қабул мешава, мега аз худат зиётӣ боша. Медонӣ амира? Ҳамун марде ду зан мегира ва аз хориҷи дигар хориҷиро мегира, дар ҳолате ки уна дар ватанат ку занот таъмин боша. Ман тура мегӯм марда ки шери нар чортара дар Тоҷикистон гирифтай, нигоҳ биниш кардести, бо хай дар хориҷам гирифтӣ, қувва кардӣ. Не ки ту барои паспорт рафта хита фурӯхтанат ягон айрӯи мардакӣ нест. Ӯ айрӯи қадар гардан кардан дар уҷа айшоти юфти ҳамун гапо рӯз хӯрдан ин мардакӣ нест. Ту худфурӯши бародарам, ту хита фурӯхтагӣ, ту номус та фурӯхтагӣ, ту имон та фурӯхтагӣ. Ту барои чи? Барое ки номус ва имони ту нав зане ки дар Тоҷикистон аст. Ман 38 даромадам. Ман бозам мегӯм, 1000 шансе доштам ки ман аз хориҷ атход не, атход ша не, неми хориҷиҳо ҳавас мекардагӣ духтара бигирам. Не ки ман худам дар хеле тасмим мондагим намегирам. Сабаб чи? Сабаб ман хориҷӣ бигирам, ту хориҷӣ бигирӣ, ӯ хориҷӣ бигирад, дигариш хориҷӣ бигирад. Ман апа дорам, хоҳар дорам, ту апа дорӣ, хоҳар дорӣ, як кас дига апа дорад, хоҳар дорад. Ӯра хитоида метем ҷамъ карда, ҳамаша оптим карда дар хитоиё метемаш, барое ки Эмомалида ягон сум кредит битан гуфта. Насл муҳимтарин чиз насл аст барои инсон. Тоза буданат ва ватанта ҳимоя карданат. Медонӣ намира? Имрӯз аз мо туда тозатарин насл унаму Ким Чен Ина аҳолишай. Гарчанд дар азобам боша, имрӯз наслш тозай. Имрӯз Туркменистон наслш тозай. Қапидагӣ, ҷиқидагӣ. Чӣ қадарам боша, набировард аз духтароша дар виставка бимона ранги Тоҷикистон ворӣ, бирай гуфтиам гапо ҳашарот биги бача чанқа маъқултай. Хитоиам омада гирифтестай, дигаршам омада гирифтестай. Дар ауксион гузоштагӣ нест, чӣ хела гуфтиам гапо нарха боло ки биги. Зато қапидагиай миллатша. О, нав Каримфам то ҳамин рӯзам миллатша қапид омад. 1000 диктатор мегуфтанд, 1000 гапш мегуфтанд, не ки миллатша меқапид омад. Имрӯз бибироем бирен хориҷа, харам гирифтестаиш, хутикам гирифтестаиш, хиндилам гирифтестаиш, динглам гирифта рафтестанд, лиш ба чӣ кор кунанд? Шу кунанд. Хориҷда шу доранд. И барои баъзе туппоё и авторитет аст. Хориҷ шу кардааст, хориҷида. Эй, зани ай хориҷай, ай хориҷа зан гирифтагиай. Пас ту хита мусор ҳисоб кардести ки хориҷиро одам, ту ватани хита, фарзандои ватана ту мусор ҳисоб мекунӣ, хориҷиро аз худат болотар ҳисоб мекунӣ, ҳаваси хориҷӣ мехӯрен шумо. Афсӯс мегӯм ку Ман президент нестам. Кадоме ки ай хориҷӣ зан мегирен ё ай хориҷӣ шу мекунен, ҳамун рӯз полный ном, насаб, фамилиятон аз Тоҷикистон полный крест зада, паспортотон дар дастат, и до свидания гуфтиам гапо. Дигар дар Тоҷикистон ҳамчу тоҷик ту намедроӣ. Дар Тоҷикистон ҳамчу ҳамун хориҷӣ як меҳмон биёй, агар виза мекунӣ, як миёй мебинӣ хонагиётуна, хеш табурта як мебинӣ, и гуфтиам гапо до свидос айҷа. Ҳамун рӯз дар дасти ма бизана. То 7 зана официалӣ, то наму зано бучидана ки ниёз накунанд. Занам нафс дора. Нафс ин телефон, интернет нест, пул партоӣ кор куна, пул напартоиш кор накуна, хайр гӯяли шу надору пул намепартом кор накуна. И табиӣ аст. Форад нафорад мекашад, мефорад. Шумо ҳамин мардое ки ҳамин бигем аксарат ирӯза ай Эмомалӣ саркардагӣ, аксарат ай сартон гузарондагӣ аст. Ай бетоқатитона дар қишлоқ харода расидагӣ, ё не бугӯ, бизода расидагӣ, гӯсфандода расидагӣ, сагода расидагӣ. Аз бетоқатитонам хел аст ё не? Яъне ин чиз табиат аст. Занам аз он ҷумла ҳам хел аст. Ӯ дигар нигоҳ намекунад ту хитоӣ ё амрикоӣ, дигар чиз. Вақте ки ту таъмин карда натонистӣ, дигар кас таъминаш мекунад. Дигар кас таъминаш мекунад, меравад. Ин аввалин номус бояд дар фарзандои сарзамин бояд мардошта бошад ин чиз. Ҳар як инсоне ки пеш аз зани хориҷӣ гирифтан бояд нахелку дар пешаш бимона, фикр кунад ки ман ози хориҷӣ мегирам, бо як бародари дигар хориҷӣ бигирам, бо як каси дигар хориҷӣ бигирам. Апай мара, хоҳари мара, магар маҷбурем хориҷӣ дабтем? Ҳамин тасаввур қатъи шумо бигиред. Вақти гирифтен уже бидонен автоматики шуморам хоҳартона бояд ягон хориҷӣ дабтем. Барои чӣ? Барои ки ҳама хориҷӣ мегирем. Мо дигар ай тоҷикистонӣ рӯ мегардонем, аз худмон рӯ мегардонем. Ман президент бошам, то раму дастканал набучидани зано 4таи мераса, 5таи мераса, 6таи мераса, официали и хеле не, официально иҷозат. Ҳар як марде ки шароит надорад, 2та 3та зана нигоҳ кунад, аз буҷаи давлат барои содержани оилаш, яъне социальная плата барои зиндагиш, ки ӯ 3 зан дора, оиликаш дар 3 оила намераса, дополнительный моҳона пул мегзара дар ҳар як оилаш, то ки ӯ инсон, то ки онамо зани тоҷик рафта дар хитоӣ шу накунад, дар таи хитоӣ хов накунад, дар шикамаш спермаи хитоиро нагира нагарда. Социальный пул мегзара. Ҷинги винги пинг шона ҳал мекунем дар оҷа. Ман президент бошам, ҳар як духтари тоҷик, ҳар як тоҷикистонӣ духтараш бояд дар тоҷикистонӣ шу мекунад. Бачаи тоҷикистонӣ зани тоҷикистонӣ мегирад. Ҳамин чиза 100% бояд намхеле ку сахт бигирӣ. Барои паспорт нарава кунша нафурӯша бачаи тоҷик, бачаи тоҷикистонӣ дар Россия рафта як отходи дискотекара гирифта, тиам гапо вазмаш 80 кило, 70, 90 кило, 100 кило гирифта ва дар оҷа дута гудакиюра Маруся, Маруся, Маруся гуфта нашина. Яъне ин чиз ҳатмӣ мешавад. Солим доштани оила, солим доштани насл, солим нигоҳ доштани ватан аз насли худаш, ин чиза бояд якам дараҷа бимонӣ. Шикамта дар дуюм дараҷа. Ин чиз вақте ту номус надорӣ, вақте ту дар нанг надорӣ, ози ҳамин тоҷикистони мода ҳамин одамо айнан анами аҳволанд. Барои ҳамин шикам пир шава гуфта ку ман мошин сувор шам, як кас мара раис бига гуфта. Ватанам фурӯхтестанд, номусам фурӯхтестанд, диношонам фурӯхтанд, эмоношонам фурӯхтанд. Миллои мо ҳам аз он ҷумла ки як дуо долия кор мекардан, до бизнесо, магазини доҳуй кабдан. Ҳамин шиштагӣ товар нест, мерай мети 50 сум, 50 сум рӯзи дуроз. Ин чизо официалӣ контрол мешавад. Аввалин дараҷа оила контрол мешавад. Максимал бояд биқапем, ки оила ҷудо нашавад. Максимал. Дарсҳои оила, дарсҳои оила, барномаҳо барои оила дар телевизион, ай рақс бозиву дискотекаву кунҷумониву рақс боша, шуруд боша. Не, рақс шуруда баъд мехонӣ. Аввалин дараҷа бояд оила бошад. Ҳар як барнома барои солим нигоҳ доштани бояд оила бошад. Ҳар проблемае ки мешава, аз тарафи мард мешава ё аз тарафи зан, бояд ӯро омӯхта, кор карда дар болош бояд оиларо солим нигаҳ дорем. Яъне ин чиз аввалин дараҷа бояд Тоҷикистон набошад. Агар ман бошам, аввалин дараҷа ин ҳамин чиза мехоҳам. Ягон зан бояд бешавҳар, яъне ки дар хориҷӣ рафта нарасад. Ё рамҷа мембира бешавҳарира, ё инами ягон хидишда мерасад аз Тоҷикистон. Категорӣ ман мешава аз Тоҷикистон берун шу кардан ё аз Тоҷикистон берун рафта зан гирифтан. Дар дасти ман бизана, инами чиза якум дараҷа мемонад. Мо буҷаи давлата намерем дига самолёт бихарем. Самолётҳои Эмомалиро мефурӯшему оилаҳоро солим мегардонем, то ки оила солим бошад, то ки насл бошад. На ка як зан 10та гудак, 8та гудак, 7та гудак нев, ай ҳар занат яктаи гудак, дутаи гудак, агар шароитат состар бошад, нигоҳ карда. 3 гудака хӯронда метавонӣ, 3та гудака, яктаиш, яктаиш, яктаи дигариш. Не ки набояд мо духтаромона дар таи хориҷиё бихобонем дар дохили Тоҷикистон. Ин анамо меган да назан дари касаку мезананд дари девонаи наздикиёта меган ку. Мо рафтем дар Россия, дарошона задем ку, зан гирифтем, отход гирифтем. Ана задестан даромона. Ту ҷа зан бигӣ, ҷайтра мегиранд. Ту ҷа ҳар кор ки ҷайтра мекунанд. Ин жизнь бумеранга мегӯянд ку, танга ду тараф дорад. Ҳар ду тараф, як тараф шуда, як тараф дар Хитой. Фаҳмид яка ҳамватан? Иштибоҳи аслӣ, аввалин хато, аввалин бигем ки дар ҳамин роҳ рафтем, мо мардҳо рафтем. Мо мардҳо рафтем. Ва аз тамоми занҳо бигем ки модаро, занҳо хоҳиш мекунам. Яъне шумо ҳамон замине ҳастен ки, яъне мисли ки замин агар савзӣ кори савзӣ мегирӣ, нахд кори нахд мегирӣ, ҳар чизе ки коридӣ ҳамонро мегирӣ. Шумо ҳамон замин ҳастен. Мо мардҳо ҳамон тухмӣ. Агар шумо дар заминотон тухмӣ бегона бикоред, аз ӯ тухмӣ бегона тоҷик намебирояд. Аз ӯ тухмӣ бегона дигар чӣ мебирояд? Шумо ки агар дар ӯ замин тухми тоҷику тоҷикистонӣ накоридем, пас ӯ замин дигар ҳосил метавад. Ин чиза шумо бояд дар ин мағзои саротон ку хуб ҷо карда бигиред, нағз ҷо карда бигиред. Яъне муросо кардан 2-3 нафарат як шавҳар дар расидан, шумо набояд барои шикам шавҳар кунед, шумо бояд барои номус шавҳар кунед. Шумо на барои авқот нон овардан, на барои тилло, на барои муҳра, на барои гӯшвор, на барои либос, на барои телефони iPhone 14 Pro шавҳар кунед. Шумо барои насл бояд шавҳар кунед, барои iPhone Pro не. Медонед намира? Вақте ки шумо агар барои iPhone Pro иҷозат додем, ки дар заминотон тухми бегона корида шава, и дигар фоида намекунад. Имрӯза дард ҳаст, ки имрӯза дард ҳамон дарде ҳаст, ки мо хелаш ай даст додем, рафт. Хеле рамта додем, рафт. Ҳоле ҳам боша мо рақс мекунем, суруд мехонем, пешвои миллат мегем, асосгузори сулҳу ваҳдат мегем, ғамхори миллат мегем. Ина ғамхориш, ина ватандӯстиш, ина сулҳаш, ин ҳами ними результате ки дар пеши шумо омад. 800 000 зани тоҷик официально шу надоранд ё аз шуш ҷудоштагиё. Синни солошон уже аз замон вақти шавҳаркунӣ гузаштагӣ аст, яъне ки уже рафта истодааст. Омрамта шамол борӣ я домло дуо мекунад, ку Аллоҳ акбар мегӯяд. Амр ҳамо аст, тамом Аллоҳ акбар нестӣ. Як муҳлат вақт дорӣ, вақти ту зиёд нест, абадӣ нести дар инҷо. О бира ин сол руса бигирӣ, соли дига европейша бигирӣ, ай соли дига амрикоиша бигирӣ, хотири документ хитафурӯшӣ бигардӣ. Вақти ту кӯтоҳ аст. Ҳар якта ватанта бисозӣ, наслта бимонӣ, бирая иҷабат. Мефаҳмӣ намира? Аламоварш чи аст? Занои азиз, модарои азиз, ҳамаш дар дасти шумо аст. Шумо бояд ҳар яктат бишинен, фикр кунен, ки шумо дар заминотон тухми кира мекорен? Тухми тоҷику тоҷикистони хитона ё киҳо нав хитоӣ, тухми хитоиву тухми намедонам африқоиву аврупоира? Кадом тухм мехоҳем бикорем? Кадом насл ба дунё биёрем? Шумо ку ба номи худтон ку патриоти тоҷик ҳастен, ман тоҷикам мегӯем, фардо фарзанди шумо чӣ мегӯяд? Ма чам тоҷика ё там китоӣ ҳам хеле мегӯяд. Ин нишонаи ҳамо аст, ки шумо миллаттона дӯст намедоред. Шумо нахеле наиҷада просто на слова патриотен барои ватантон. Дар сухан патриотен, дар дела реально агар биёем патриоти шикаме. Коме шикамтона сер куна, марда дамуҷа зан мегирен, зана дамуҷа шу мекунен. Ё ма ранги шумо мардак нестам, ман наметавонам дар ҳамиша бигирам. Ай дасти ман намеяд, ё ман ягон камбудӣ дорам. Дар гузбалагӣ дастат шина гузбала. Ай 10 тат безеб бошам, ай тай дигат хушрӯтар. Кор мекунам, метавонам зиндагӣ кунам. Барои чӣ ман намегирам? Барои чӣ? Ё ман мардак нестам? Барои он ки як тан боша аз ватани худат бигир, на ин ки аз ким куҷо. Не ки ман оиладориро ҳисоб мекунанд гурӯҳи хел официально дар дохили вазорат ҳукумат ташкил мешавад, хусусан барои оила аз зану мардҳо. Ин чиз бояд аввал дараҷа бошад. Ҳеҷ вақт иҷозат натем духтарои моро ба дасти адаб дар хориҷиё битемаш. Ҳеҷ вақт ин чиза Иҷозат надиҳем. Майли мегӯем, хай ина Узбекистонда шу куна, ина Қазоқистонда шу куна, ина Туркменистонда шу куна, майли ина Афғонистонда шу куна, майли гуфтиам гапо иай ами худат ҳаст ё ҳамашон ё ҳами Азия қариб ҳама яге, Туркияда шу ку. Яки барои шикам наки кора, барои шикамат нак. Ҳафта дар Хитоӣ официально дар Хитой бисёр зангирӣ қиин аст. Як зан дар Хитой гирифтанда як хитоӣ 10 та зан ай Тоҷикистон бигира арзонаш меғалтад. Медонӣ намира? Як зане ки аз Хитой мегирад, дар ҷои ӯ 10 та зан ай Тоҷикистону Ӯзбекистон бигира, тӯй куна ва ҳам тӯи дабдабаш, ӯ арзонтар меғалтад дар Хитой. Ӯз дар як кадом як чиш дида будам, минимальный ставка аз 50 000 доллар сар мешавад то 150 то 200 000 доллара як хитоӣ расход мекунад, ки зан бигирад ба доллар. 50 000 доллар ин минимальный, ҳама камаш. Уже дари 50 000 доллар, 10 000 доллари да панҷта зан ай Тоҷикистон метавонӣ ба туиш бигирӣ, ба артисош мехонанд, артисош аккордеону карнай, сурнаю, бо мо меем худомон тутук зада, карнай зада, аккордеону қати, ямахо қати, бо халқ омада рақсида, ош хӯрда, ба ду дасти адам метемаш, 10 000 доллар атрофаш бигем ки расход намешавад, 7000 доллар расход мешавад. Ва хитоӣ 50 000 доллар расход мекунад дар як ҳамон чиш, панҷта зан ай Тоҷикистон мегирад дар ҷои ҳамон. И арзонтарин нархша шумода. Ва як наворам буд дар туйда, мега шумо бигардем дар Россия рақс кардистем, ина иҷа духтарора хитоӣ гирифта иста, шумо бигардем дар Россия. Ҳамин навора дидаги? Худо ту мард, гуфтум ностуф кунам, ту мардак бечора ку дар ғаломӣ аст, дар азоб аст, ва ту паданалат туй хӯрдести, мембари бихези гап занӣ. Духтари ёша туй карда барои чӣ? Барои зиндагӣ, пул. Ахсақолаш бо тоҷик мерава, ахсақолида медонӣ намера, бо мега мо тоҷикӣ менталитет мекунем, ту зангир бошӣ, мо ахсақолӣ мерем. Тоҷик ахсақолӣ мерава, мега духтарта дар хитоӣ бите, пулша мета, бо мерава таъриф: сурай, ин ми шефа ку хешай, ҳами заводе ки мо кор кардистем, и ҳами шефа хешай, э ҳами зиндагиш дига мешава, э чо мекунӣ, ҳами тоҷика дода, ин ҳами ҳама тоҷика дод, чӣ кор кардестай, и бите дар ҳами хитои духтарта, зиндагиш хуб мешавад. Барои чӣ? Барое ки хитои дар як 200-300 доллар пул додагия барои ахсақолӣ карданаш, як 200-300 доллар пул додааст бира ахсақолӣ. Барои 300 доллар пул и кунша фурӯхтестай, номусша фурӯхтестай, духтари тоҷика фурӯхтестай рафта. Дар ҷое ки и хел ҳодисара бишнава, хеза бирава бишинав, тай духтар қатия, чай духтар қатия, алоҳида бишинона, бига ки ака, гӯш ку, эй, мо номус дорем, ту барои пули кора нака, имон, номус, дин ки ҷо шида истодааст? И кора карданда и ахсақолӣ мерава бо худаш. Результата дидем. Сабаб мо мардҳо беномус шидем, сабаб занҳои мо, яъне ҳамун достаточно информация надоранд аз ҳаёт, аз зиндагӣ. Нест ҳамун хеле гурӯҳи модаро, занҳо, ки лайв кунанд, эфир кунанд, айнан дар ҳамин масъала: статистикаи зан дар Тоҷикистон, статистикаи мард дар Тоҷикистон, муросо бояд кардан, яъне ки ду зан, се зан, як мардака муросо кардан. то ки мо насл бигирем. Гап дар ӯ кайфияти ту нест, гап дар ӯе ки нест барои дастархони ту да хитоӣ меёра, торт меёра ва шоколад меёра. Гап дар ӯ аст ки насли ту чи аст, имони ту чи аст. Гап дар iPhone Pro 14 нест. Гап дар тоҷик будани ту, насли ту, имони ту аст, дини ту, ватани ту аст. Гап дар и аст, ира сохранить кардан дар кор аст. Барои iPhone Pro кунта нафурӯш, дар тай хитоӣ хонара, спермаи хитоиро дар шикамат нагӣ. Яъне ин пропагандаҳо, яъне ин таблиғотҳое ки дар мағзи сари зано бояд бираванд бирасонанд, ин чиз нест. Шиштагӣ ҷода занако дар марако, ман шинавидагӣ ҳастам, ман нашинавидагӣ чиз ман намегӯм, ман шинавидагӣ ман мегӯм. Ман аз ин тараф дар телефон шиштагӣ, дар марака, дар тӯй телефон гирён, занако гап зада истоданд. Ман он чизе ки шинавидам, якташ мега ай Фархор, як хешомона ҳамсояаш духтарша додаст дар хитоӣ. Агар зиндагӣ ӯра мебинӣ, биби ҳар чизи форай наме даҳани дарашта ҳаст. Шушам намедонам дар куҷои раис будааст. Ман он чизе ки шинавида истодам аз тараф дар телефон шитагӣ гӯш карда истодам. Дар Душанбе занак, занако шишта як зан дар Фархор будагӣ хешошуна ҳамсояша духтарша пропагандаша дар ин марака карда истодааст ки уҷа як духтар як ҳамсоя шудодааст дар Фархор ва дар зиндагиш полни окей, ҳамаи шароитша карда додагӣ аст, ягон камбудӣ надорад. Барои шикам кун фурӯхтеста, медонӣ намера проблемара. Ва иҷа будаги занако баъд чӣ мешаванд калошу? Неҷада хитои даптиам ай чӣ зур мешавад, шароитат мешавад. Фаҳмиде? 100% ай мега хитои дапти духтарта тиш мега хай шароитат зур мешавад, зиндаги қинай ку чико мекунӣ? Мега тоҷика мети, тоҷик мардикорӣ мерава дар Россия, мерава дар Россия ӯя зан дига Наталияи дига дар уҷа мегира, фолбиномон шиштагӣ баъд фол мебинанд, ана парто дусатсум парто ки шуд шуд дар уҷа зан гирифтагия шуд таку кадоме дар Россия ҳамиқа бастагия ки дар Россия ай тоҷик безоран шӯира кадоме дар Россия мебаста будааст. Ма и греҳра бояд ҳуй кунам накунам, инами кадом татар аст ба фикрам. Дар Россия татар намондааст, и татар гуфтеста. Анай бечора меравад шӯй коркагӣ шуш иҷа гулакош дароӣ мекунад, ӯ бечора ай бепулира рас гирифтагӣ ай дар уҷа. И мерава ӯро дар фолбин мета, фолбин то ки ӯро хунук куна, раҳша кишода куна биёяд. Проблема. Ҳама якдигарра туфтела кардан қати саргардонайда. Ҳама як чӣ кира чӣ хел фан куна бигира. Раҳмонов ба номи ватандӯстӣ, шулҳу шубот, оромӣ, пешво, ҷанг нест, ина тинҷӣ мардума таҷовуз кардестай. Ин мардум иш иш ама духтарам гуфта ира таҷовуз кардестай. Ана иш иш ама миллоиму табибуму ишату миллош дуоқати таҷовуз кардестан ин мардума. Инами чӣ кира битона ку бояд бикунам. Ҳеҷ қадар фардо чӣ шида мешавад, миллат чӣ мешавад, номус чӣ мешавад, ватан чӣ мешавад, ҳеҷ қадар қиссаш нест. Неки исе мегарданд ҳама патриоти ватан Тоҷикистон. Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Ӯ намедонад Тоҷикистон чӣ аз худаш, чӣ бояд шавад, чӣ шиданаш дар кор ҳаст, кадом программаи зиндагӣ дар Тоҷикистон ҳаст, ки кадом раҳ қати рафтеста, та бишин фалони дузд дида, ӯ дуздай хавна вазифара харидай, эй най милисо ганда, ҳама ҳамира медонанд. Некиси мегузаранд Тоҷикистон тинҷай, ободай. Ҳама медона бачаҳошон дар мардикорӣ дар Россиян. Худоро шукр, ки Тоҷикистон тинҷа, обода, шулҳу шубота, гуфти Эмомалӣ. Шукрона кунем, шулҳу шубот дар Тоҷикистон. Тоҷикистон мега, Тоҷикистон гуфта наметавона бо. Вот результат. Ҳамаи Тоҷикистон гирифтеста ай шулҳу шубот, ай оромӣ, ай биҳишти рӯи замин. Бо мега Тоҷикистон обода. Хай, конечно, дигар амо гӯсфанд ки би 10 мардамон мега, гирг ҳамлаш мекунад. Бародари азизам, ватан бемардак монд, конечно, хитоӣ меябад, гуфти ҳам гапо ҳамла мекунад дар зано. Намемонанд ура. Барои чӣ? Барое ки ман ту беномусем, ира ба кала бигирем, бенангем. Инсони номус надора, ӯ дин надорад, ӯ имон надорад. Инами мо туем. Читон бугум, ҳамватанои азизам, тасмима бояд шумо бигиред. Ҳар як инсон пешаи шавҳар кардан, дар зан гирифтан аз хориҷ фикр кунад, ки ман ира бигирам, я бачаи дига ира бигирам, агар мо хоҳаромона дар хитоӣ битем, апомона дар хитоӣ битем дига. Барое ки худат бе ӯ ҳам ками мард дар Тоҷикистон. Ҳукумат мега мо гова зод бигем ё авлод. О зоти авлоди ту бори ҳукумат охи. Иҷа миллат чӣ шида истодааст? Миллат, зан, оила, насл чӣ шида истодааст? Ӯ мега ки мо гова зод бигем ё авлод. Парлумони Тоҷикистон дар 30 сол нав тасмим гирифтанд, ки гова зод биган ё авлод. Зоти гов бигем ё авлоди гов. Мефаҳмӣ намира? Нест ягон барнома. Мегӯм, ку ҳама дуздӣ қад саргардона. Ҳама. Ки кира бояд бикана бихӯрад. Милло до бизнес када гаштай дар кӯчаҳо, духтар укол бизнес када гаштестай, фолбин гуфт ям гапо греҳ бизнес када гаштестай, кира фан куна кира бу дар кӯчаи аташ тутича бировардай, коғазо бастагӣ, мега ки бахти тура месанҷа. Нашо бурд гуфта. Мега бахта месанҷа. 1 сомон бите мега, и ҳамин любой коғаза мекаша, ҳамун коғаза чизи навиштагӣ боша, значит тақдири ту ҳамоя. Мега бите 1 сомон, мега тути бахта месанҷа мега. Як канарейка чара қапидагия, ӯ канарейка бояд бахти тура бисанҷа. Мега 1 сомон бите, и канарейка бахт намесанҷа мега. Мекаша ту чизе ки бароя ҳамун дурун коғаз. Бо тусу мерай, бо коғаза қат мекунад, бо дуруни ҳамун резничада тиқида мемонад. Бизнес. Одамо ихлос кардестан, рафтестан. Одамо айхдо рӯ гардондагиан, дар канарейка имон овардагиан, ки тақдирошон намега чӣ шиданша. Медоне намера. Ам канарейка тақдири тура мега ки чӣ мешавад ту. Бизнес. Конкретно бизнес рафта истодааст. Любой каса ёфтӣ бояд фан кунӣ, пул шабгири, зиндагӣ табарӣ. Туда фарқ надорад, дальше фардо чӣ мешавад, бас фардо чӣ мешавад, чӣ гап аст. Дар ҳолате ки фарзанд дар Россия истодагӣ аст, модар, падар, зан ва фарзанди ӯ фарзанд дар Тоҷикистон аст. Савол метам, зимистонда Тоҷикистон мерай насиб кардара, чӣ мекунам Тоҷикистонда мега? Анҷа мест меҳадисам кор кунам. Чӣ бара мерай? Ман воқеан чизе ки худамам хел гузаштагӣ ва пурсидагӣ чизома мекунам. Свет нест мега дар Тоҷикистон, хинак чӣ мековӣ дар ам Тоҷикистон мега. Тасаввур. Ӯ якта худша фикр карда истодааст. Очаш дар Тоҷикистон ай, оташ дар Тоҷикистон ай, занаш дар Тоҷикистон ай, фарзандаш дар Тоҷикистон ай. Дар ана ҳаму хинакӣ ин мардакаку похуяй, ӯ хинак мехӯранд, берунда мемонанд, азоб мекашанд, лиш ба и худаш хинак нахӯрад. Инае аст ки ҳамун фарзанд на оташа фикр мекунад, на фарзанди худша фикр мекунад, на занша фикр мекунад, на очаи худша фикр мекунад. Муттаҳам падару модару зану фарзанда кадагиш ҳамун ки ман туда пул роӣ кардестам ку. Агар и зиндагии ҳамун ба ҳамун 20 ҳазори ту, 5 ҳазори ту агар ҳал мешид, вале Тоҷикистон дига хешида буд. Яке ҳамватану муқати ҳал намешава пули тиқати. Ватан бара талаб ка, свет бояд боша, отопление бояд боша, фарзанди ту, отай ту, очай ту, зани ту ҳаққи зиндагӣ кардан дорад мисли инсон. Фаронсада бибинед, яко бегонаро Алгерия будагиро киштагӣ ҳастанд, як араба киштагия. Тамоми халқ биромад, чи франсуз, чи араб, чи африқоӣ, чи бигем ки ҳама дар майдон биромад. Сабаб ҳуқуқи инсон поймол шид. Ҳар як инсон хичанам хел инсон ҳисоб мекунад. Чӣ қадар бигем ҳамаро задан майда кардан. Дар ватани мо фарзандча мезананд дар дохили тирма, дар кӯлоб тоҷика мезананд, мекшанаш, дар тирма мекшанд. Шукронаи пешво карда истоданд. Ку задан, ку хестан, ку мардум куҷо шид? Чӣ ба назаден, нахестен, накуфтен, чӣ ба талаб накарден отставкаи правительствора? И якм нест. Одам гум шидааст, банкир. Ҳама шитагиш да дора. Ку чӣ мегуфта бошанд? Ку чӣ менавишта бошанд? Чӣ ба намебироен шумо? Чӣ ба тазоҳурот намекунед? Чӣ ба талаб намекунед? Халал нарасонед, мо худмон медонем. Шумо халал нарасонед. Дар Россия фарзандот ғулом кишта истодан, мурдаша. Халал нарасонед, мо худомон медонем. Шумо мода халал нарасонед. Митинг накунед, тазоҳурот накунед ки шумо хоини миллат мешед. Миллат тазоҳурот кунад, хоини миллат мешавад. Миллат хоини худаш чӣ хел мешавад? Хоинои миллат тазоҳурот мекунад. И ҳамон миллат ҳам Эмомалӣ қати ҳукумат шай, ҳукуматам, давлатам ҳамаш ҳамон. Зидди ӯ гап задӣ, зидди миллат гап задӣ. Ма ҷузи миллатам, ма проблемаи кишвара гуфта истодам. Ма кадом хоини миллат? Ма зидди худам хоинӣ мекунам? Ма ку ҷузи миллатам. Фаҳмидем чӣ қадар проблемо аст, ҳамватанои азиз. Яъне ки мо тура ҳамчун як инсон, ҳамчун як бигем ки чорт, короче, ку истифода мебаранд. Халос. Ягон тайнамӣ на ватана дӯст медоранд, на миллата дӯст медоранд. Ба худо қасам, ҳамин грубо говорят ку ё гойдагиян миллатам, ватанам, зану гудактам, ҳамара ку ё задагиян, иёда похуяй. Ҳамин ҳукумат, ҳамин як гурӯҳ авбоше ки ба ном ҳукумат омадагияй ку, иёда похринай чӣ мешавад. Фаҳмидӣ? Агар ин миллата дӯст медошт, ҳеҷ вақт иҷозат намедод ки 30 сол миллат ғуломӣ кунад. Пешвои миллата. Ҳеҷ вақт ин чиз даку, ҳеҷ ваҷ иҷозат намедод. Агар ин миллата дӯст медошт, ҳеҷ ваҷ иҷозат намедод 30 соли мардум бесвет бишинад. Ягон ваҷ ку иҷозат намедод. Агар ин ватана дӯст медошт, ин конои тилло ҳамаро дар Хитоӣ намефурӯхт. Миллиард миллиардора гирифта дар Дубайо хона намехарид, дар хориҷо хона намехарид. Агар инсонҳо ин ватана дӯст медоштанд. Агар дӯст бидоранд, ман саги нами ватан бошам. Инами қадар дар қиссаш нестанд. 30 сол шид та отопление надорем. 30 сол мешавад. Нест отопление дар ватан. Ҳама гудакҳо ку касали инвалид шидестанд. Ҳама маиб шида истоданд. 30 сол. Ё мегӯянд ватана дӯст медорам, ғамхори миллат, пешвои миллат. Кадом ғамхор? Ку ғамхоре? Як бор қиссаи свети шуморо, отоплени шуморо ҳамин кард дар ҳамин 30 сол. Гуфт ки эй, ин чиз мумкин нест, давай отоплениеро организовать кунед, раиси фалон шаҳр бихе. Чӣ шида истодааст отопление? Раиси вилоят иҷа биё, чӣ шида истодааст? Гуфт 4 кӯчаи Душанбе центр отопление дора, ина када истодем, ин остоста мешава, ина на мо када истодем. Мо намедонем ки 3 област даромадаш дар Душанбе омада истодааст, кисаи оилада. 3 област нав 4 кӯчаи худи пойтахт хатибо, нав 4 кӯчаи Душанберо отопление гузарондия. Кани талаб? Чӣ ба раиси вилояти Суғд талаб намекунӣ? Отопление кани гуфта. Медонем барои чӣ? Барои ки шумо жалоб намекунед, шумо талаб намекунед, шумо шукро намекунед ба ҳамо будагиш. Ку раиси Хатлона бихезуна? Чӣ шид отопление? Чӣ ба мардум хинық хӯрда истодааст? Боре дар выступленияш Эмомалӣ шунавидем ҳамин гапа? Чӣ ба отопление нест? Чӣ ба свет нест? Чӣ ба об кам мешавад? Давай биёрен иҷа одамои лозимира кор кунанд, ба дига ваҷ чиз свет бигирем, пайдо кунем, ба мардума битен, рӯшанӣ битен ба мардума. Гуфтам и гапа? Боре шунавиден айки ҷой? Ғамхори миллат ай охи, ғамхори миллат, конечно ҳамин чиз мешавад. Дар 2 сроки президентӣ тоғлотон агар батарея отопление нагзара, ку ман дар центр хидма мебурам, дор мекашам хидм ба дасти хидм, ба дасти шумо не. Дар 10 сол, 2 соли 5 солада тоғлотон агар отопление нагзара, ку ман хидма мебурам, дор мекашам хидм ба дасти хидм, дора мебандам, хидм кашол мекунам, шуморо ҷамъ мекунам, хидма мепартом, мегӯям бигиренеш. Барои ман ваъдам набуромадам шумода. Бигирен мегӯ. Мефаҳмӣ намирам? Бояд талаб кард, бояд ответственный инсон бояд бошад дар оҷо, на ин ки раққосаву ҷумондану духтаро барои шикам хитоида шу кардан, бачаҳо барои шикам дар урус зан рафта духтарои атходои урусора гирифтан. Набояд хеле бошад, набояд и чиз бошад. Фаҳмидем ҳамватани азиз? Боқӣ шумо хитон медонед. Мефаҳмам, шумо дар баъзиётон да маъқул намешавад, не ки ҳар чизе ҳаст ҳаст. Агар шумо тасмим бигирен хитон фардои хитона иваз карданда, тасмимотона бигирен. Ҳар кадомид ки зани рус гирифтен, атходои русора рафтен гирифтен, дар уҷа қати гудак кӯдакошон, ҳозирам дер нашидааст, фикр кунед. Бояд онамо як хитоида мерасидагӣ духтара бояд шумо мегирифтен. Шумо рафтен атходи урус гирифтен ва инаи духтари пок тоҷика бироварден, дар атходи хитой доден, дар туремчики хитой доден. Ҳолиам дер шидагӣ нест. Ҳолиам наиҷара кор фармонед барои ояндаи миллату ватан ва ҳамон ба ном ватандӯстову, ба ном парлумону, ба ном депутату, ба ном ҳамон инсонҳое ки ҳастен, мо аз шумо категорически гуфтиам гапо мустаҳкам талаб мекунем ки монеаи дузану сезан нашем. Аз оне ки хитои метиш, ҳамо мо намо тоҷикистони бигирад. Мегум зан мисли замин аст, мард тухмӣ. Агар ҳар тухмӣ коридӣ, анамо ҳосила мегирӣ. Як ама дорум, бисёр дӯст медорам дар зиндагим, амра бугум, ганда дӯстш медорам. Якта ама дорам, бисёр аққоратчиае, мара аққорат мекунад бисёр вақто, яке бисёр дӯстш медорам. Акол ки нашнава, баъд ай хирсандира бимира. Барое ки ман ӯро доим мегӯм, ки ман тура ганда гандат мебинам, гуфта, не ки дӯстш медорам. Як одат дора. Ҳамин любой чира ҳамқа баҷош мекунад, ки баъд дар охир худаш намеёбад, ки ҷо баҷо карда буд. На мета як каса бихӯрад, на худаш мехӯрад. Ҳамин мебара, мо ягон қанфит панфит ягон чӣ мебуд, мо ака ёш-ёш будем, мебурд, ҳамқа баҷош мекард, ки фуромӯш мекард дар куҷо баҷо кардагӣ аст. Баъд як ядам пайдо мекард, ки халташа худаш нест, мушо хӯрдааст, бирафтааст. Ҳамонро на худаш хӯрд, на моро медод, ки мо бихӯрем. Ҳозир ҳамин системаи Тоҷикистон ҳамон ранги системаи хонаи амаи ма шидагӣ аст. Ҳама қадар бахилӣ карда истодан, ки на хичо хӯрда истодан, на каси дигарро метавон, ки бихӯрад. Фақат ҳашарот вориянд, иё раҳгум задагиянд дар ҳаётошон, намедонанд чӣ кор кунанд. Фақат ам бидуздум, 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 бидуздум. Ояндааш чӣ мешавад, номаълум. Барои иёра ояндаи Тоҷикистон, ояндаи ватан, ояндаи сарзамин ягон фарқ надорад. Ояндаи миллат чӣ шида истодааст, айни ҳол чӣ шида истодааст, фарқ надорад. Ин ҳами қадар ғамхорам нест, ин ҳами қадар пешвоам нест, ин ҳами қадар асосгузорам нест, ягон чӣ нест. Барои ҳамун тасмимотро набигирен шумо, дӯстои азизам. Ватан сохтан хоҳем, марҳамат. Агар не, мо метарсему, мо ҳамо намедонем, ай пай ҳамо чиё монем, таваккалтон ба Худо. Ма ҳар чизе ҳаст, ҳар камбудӣ ки дидам, гуфтам. Муҳтарам модаро, шумо бовар кунед, одамои баақлотон ва занҳои баақл ва кишои ин канал, ҳамин модар чӣ хел ҳаст, модар чӣ ҳаст? Модар агар аз хитоӣ таваллуд кунад, фарзанди ӯ чӣ мешавад? Яъне худи тоҷикистонӣ тоҷик будан чӣ ҳаст? Ва муросои дар сари як мард, яъне ки аз бас ки дигар ҳамин шароит аст, муросо кардан дар Тибет, Тибет аст, куҷо аст, ҳамун як тарафи кӯ ҳаст ку, кӯи калонтарини ҷаҳон мегӯянд ку, ҳамун тараф, тарафи байни Индияву байни бигем Хитою Покистону, ҳамунҷо як миллатҳо зиндагӣ мекунанд. Ҳамунҷа бигем ки аз набудани зан, яъне ҳисоби ки зан кам аст, яъне 10 акавдодар метавонанд ё 3 акавдодар метавонанд як зан бигиранд. Аз бас ки зан нест, яъне ҳамун ҳосили зан кам аст. Намедонам чи, ё ҷода ҷанг шидагӣ нест, ё мардакҳоро ҷанг бурдагӣ нестанд, кам кам бимбиранд, кам шаванд. Хулас, дар интернет ҳама шумо метавонед бибинед. Ҳамуҷа бигем ки 2 акавдодар як зан мегиранд, ё 2 амакбача як зан мегиранд, ё 2 ҷура як зан мегиранд. Сабаб зан нест, кам аст. Яъне ки числи мардак зиёд аст, зан кам аст. Ҳамоно ҳамин хел бигем чӣ дошт. Бибинед, вақти шароита нигоҳ карда инсонҳо бигем ки ҳамон тасмима мегиранд. Вақти шароита нигоҳ мекунанд, ки шароит нест, агар ҳар ди як зана нагиранд, фардо зино зиёд мешаванд, хонаи дигар харора мераванд, бигем зино мекунанд, бизора зино мекунанд. Барои ҳамон ҳаёта дида ҳамин хел шароит ҳам хел бигем қабул кардагӣ ҳастанд. Вақте ки мо мард кам аст ва зани мо зиёд, яъне ки 800 000 зан бешавҳар бева мондан, и бигем уже шаҳри занон шидагӣ аст дар мо. Яъне ки як шаҳри занон шидагӣ аст. Эмомалӣ президенти беваҳо шидааст, тамом, дигар мардо намондааст дар уҷа. Дар ин ҳолат бояд зано муросо кунанд, яъне муросо кунед, 3-4 та зан метонистагӣ инсонҳо мегирифтагӣ, 2 та. Аз ӯе ки дар хитоӣ додан хидмон бигирем ва кӯшиш кунем, ки ҳамон наслҳоро бигем уравнивать кунем. И аз нигоҳи ман бигем ки ҳаст. Ва агар ҳамин хел занҳо бошад, ҳамин хел занҳо бошанд, каналҳо кушода, хусусан бигем ки психологически тайёр кардани занҳо, дигар занҳо, ки шароит ҳамин аст, шумо ҷанг ҷанҷол накунед, яъне муросо кардан. Мерай на дугона, мисол хоҳарам ё ки намедонам, мерай хитоӣ да мерасӣ, ту дар шикамат насли хитоӣ мевардорӣ, ё дар ҳамон қатъиам хов кардан дар як ҷо ику дурӯза ҳаст. Там баъди чанд қадар аз ин чиз ҳафсалат мембара ва ӯ хитоиам мембара, яъне ки ҳафсалат мембара, худат ҳам зинда бошӣ, иҷа насл мемонад. Яъне интимам бигем, отношениям ва ишқам, муҳаббатам, ҳаму любовам, ё ҳамашон ҳамо як то синни соли як муайяна, ӯ тарафаш тамом дига, ӯ тарафаш слабӣ мешавад. Баъд чӣ мешавад? Уҷа насл мебирояд дар уҷа. Шумо ватана ҷазир накунед, наслотона ҷазир накунед. Ман ёд дорам, то динара тоҷик дар қалиқ духтар намедод. Единственный амаки ма, бигем ки бобом раис буд, медонанд мардуми восе, амаки ма як духтари тоҷик қатъи ҳардошон ишқ варзида монданд ва гирифт. Хеле як шовшови калон шуда буд, ки ба қалиға духтар додам гуфта. Яъне ба қалиға духтар додан, ба лақая духтар додан, ин чизо категорически западло буд. Дар як ватан садсолаҳо зиндагӣ карда, як дин доранд, як расму оин доранд. Ҳамин қадар ки забони иш қалғӣ, забони иш тоҷикӣ аст. Иш ба иш духтар намедод. Ҳоли иш майли, ишам ба хайр буд, мегӯем ки иш қалғ аст, дигариш тоҷик буд. Ай дигар қишлоқ бад и қишлоқ духтар додан западло буд. Медонӣ намера? Аз дигар қишлоқ ба дигар қишлоқа духтар додан западло буд, намедоданд. Мегуфтанд бачаҳош ки мо мурдаем, ки духтари моро ай қишлоқ ту мебурорӣ ба қишлоқи дигариро метӣ. Ҷанг мешид, шапошап мешид. И чиза ки ман камтарак фарзанди 84 солам, яъне ҳамин охирои нами 90, 92, 95 соло даже и чизо ку западло буд. Намедоданд ин чизоро. Худое накунад, ки боз як вилояти дигар ба як вилояти дигар бигем ки духта бита. Эҳе, ана ин консерта бибин. Ози хитоӣ да додаистанд, бо хирсандан додаистанд, ки худоро шукре, ҳамин намон духтарам, ҳарчи хам хитоӣ ҳам бошам гирифтиш, худоро ҳазор шукр гуфта хитоӣ да додаистанд. Неки намедоданд, як қишлоқ ба як қишлоқа намедоданд, келин намекарданд. Бачадоро да западло бад бирава дигар ҷо бо келин кунад. Чӣ қадар бо хеши таборӣ робита хеле шинос авлод ягони хеле ваъда падои бобӣ момӣ намешид, агар хеле келин кардан аз дигар ҷо хеле бигем сахт буд. Дар як ватан зиндагӣ карда, дар як ватан зиндагӣ карда келин кардан хеле сахт буд. Ин чиза ҳамо ҳамае ки ҳаме мардуми ҳамо бигем ки мардум худаш медонад ё нодуруст. Ва имрӯз духтарша ба хитоӣ додан фахр шидааст, ки хайрият духтар ма додам. Медонед, инаи мушкилиё, инаи проблемо аст. Ман дина гуфтам, ку кӯтоҳтар буд, як ҳолати интегратсия будем мо. тағйирёбӣ, яъне ки аз як олами бигем, аз як олами дигар ба олами дигар дар як муддати кӯтоҳ гузаштем мо ва дар ҳамин ҳолат мо ҳамаро гум кардем, ҳамаро, динам гум кардем, мазҳабам гум кардем, маданиятам гум кардем, ҳамаро гум кардем. Баъзан ҳолат Эмомалӣ баъзан гапҳоро мега, ку куркурона рафтор мекунем, мега, ку дигар и ҳамин ҳолати интегратсионии мода тағйирёбида мо ҳамун пропагандаи, яъне ҳамун чизи солим, яъне раҳбарои солим, телевизиони солим ва ғайра чизҳои солим мо надоштем, ки ҳамин ҳолат моро бигем, ки яъне дар роҳи дуруст, гуфти Эмомалӣ Раҳмон, ки ҳидоят кунад. Ҳамин ҳуй хӯрдан бо дополнительный худмонам сар кардем дар дурунаш, ай парам дигар, гуфти ҳамун гапҳо рафтанд дигар. Дигар духтаромон барои айфон мераванд дар Россия, бигем, дар пеши камера я блогера мачак мекунанд, ё ки намедонам, 100 000 урусӣ ё 50 000 урусӣ бита мераванд, дар порно филм снимать мешаванд, дар уҷа мегиранд, таҷовуз мекунанд дар пеши камера, 100 000 пул бигиранд. Як интегратсионӣ доштем, бигем, ҳамин интегратсионный моменти мое, ки бигем, аз як олами дигар, аз як олам ба як олами дигар гузаштан, ҳамин оламда, бигем, мо ҳамун дигар ҳидоят мекардагӣ, яъне дуруст раҳоро пропаганда мекардагӣ надоштем, барое ки олимомонам ҳамо ай пишти шикам будану дуздӣ будан, муллоҳомонам ҳамо аҳвол будан, маълимомонам ҳамо аҳвол будан. Як чорта медонистагӣ инсон, ҳамун инсонҳое ки будан ҳамун замон, дар соли 90 гирехтан тарафҳои Амрикову Аврупо, гирехтан рафтан, турбана дуд кардан, қошмаган, номард гуфтан, ватана партофтан. Ҳамун одамои ба ном ватандӯстои пеш ранги Эмомалӣ вари инсонҳо ватандӯсто буданд, ки раҳбар буданд, баъди раҳбарият ай дастшон рафтан, гирехтан тарафҳои Аврупо ва ғайра ҷойҳо. Инсонҳои фарҳангӣ, маданӣ, лозими инсонҳо гирехтан бирафтанд. Ҳукумат дар дасти тракторист, дар дасти, бигем, ки малакавозу бензовоз чиё монданд ҳукумат. Ҳамин хел аст. Ҳамун таърихи ҳамун чиётона бибинед, ҳамун Чолофо, ҳамин Султони Чоло, Қурбони Чоло ва ғайраҳо, ҳамин инсонҳое ки буданд, бигем, Ғафор Сидоев ва ғайраҳош, ҳамин инсонҳое ки мошинои малакавоз ҳай мекарданд дар колхоз, бигем, трактор ҳай мекарданд, Эмомалӣ мисол, акаш ва ғайраҳо. Яъне ки ҳукумат дар дасти ҳамун колхозчӣ зад, як инсоне ки ҳичира намедонист. Вот и всё. Як ду сетаи дигар туремчик пуремчик биромад омад, дар дастошон автомат, дигар қудрат дар дастшон задан. Умуман маъно ва маданият ва намедонам, зиндагӣ чӣ ҳаст, ҳукумат чӣ ҳаст, яъне халқ дар пеш истодааст, инора чӣ кор бояд кунем, ин чиза дар қиссаш касе набуд, барое ки аз куҷо ақл як тракторист дар ин чиз бигирад? Мисол, аз куҷо як малакавоз ҳай мекардагӣ инсон ақлиш дар ин чиз бия бигирад? Султони Чол аввалин бор Душанбе омадан, ҳамун митингҳо да мардуми Кӯлоба хез бирен, ош гуфта фан кардан овардан. Аввалин бор Султони Чол ва ҳамун Қурбони Чол ҳамо аввалин бор ҳамунҷо ошхӯрӣ омадагиян, митинг омадагӣ нестанд. Гуфтагиян, мерем, нами КамАЗ рафтеста, мошини хеле бортовой буд, мерем уҷо, ташкили ништякай мезанем, ош, гӯшбириён, ҳам мардум омадагӣ, просто бояд майдон да бишинем ку ҳамунҷо, гуфтиам гапо, баъд ҳамаш ҳал мешавад. Ошхӯрӣ омадагӣ, дар пош патинка набуд, реально шоҳиде ки дар ҳамунҷо ҳаст, дар пош патинка набуд, музоро болош бридагиай, ранги калуш кардагӣ, муза, музае ки нахе болош боло ай ку, ҳамун музаро бридагиай, дар пош ҳамун буд омада. И камтар баъд қумандону бои миллионерро хонадозиву қасрсозиву ҷипсуворшавиву ва ғайра чизо. Аз куҷо, аз куҷо ё ватан бисозанд ин инсоно, намедонад чӣ гап аст ватансозӣ, ватансозӣ, миллатсозӣ? Ин чиза ақлошон намегирад, ақл намегирад, ки чӣ аст ин чиз. Ҳукумат дар дасти ё зад ва олими зиёиву донову коме ки буд. Хато мегуфт, ӯро мекиштан, мепарондан, мегрезондан. Халос, ин омадем, инами рӯзда задем. Инами бигем рӯзи омадагӣ. Ва имрӯза халқ набояд иштибоҳ кунад. Ва имрӯза миллат набояд иштибоҳ кунад. Мегӯянд кур як бор дар чиқирӣ мезанад ва ду бор дофи сеюм ҳасо мегирад, собсоб мекунад. Бояд мову шумо тасмимонро дуруст бигирем ва интихоб кунем даркориро. Рӯзам ҳамун дар гапҳои хишруву худо пайғамбар дини эмон ҳеҷ чизо дар ҳолиам давлат сохтани давлат и дигар чиз аст. Ин чиза хуб бифаҳмед. Ин рӯзам намоз нест, ӯ ибодат, ӯ барои худо аст алоҳида. Ба рӯзаву намоз давлат сохта намешавад. Ин роли баъзе хейтро мегиранд, мегӯянд ки Астанаев зидди дин аст, зидди дигар чиз аст. Не, ҳеҷ кас зид нест. Бигир рӯзата, намозта бихон, ҳаҷ бира, зуруд мераса 300 бор бира, тавоноӣ дорӣ. Ягон мушкилӣ надорад. И ҷузи аз бигем ҳамун маданият ҳастӣ, яъне ки он чизе ки ба мо ҳаст, яъне робита бо худо давлатсозӣ дигар чиз аст. Намеои дар Аврупо, намерай дар як ҷои дигар бишини бигӯӣ ки ман намоз мехонам, ман бояд пул даркорам, ман фалон кора кардан даркор аст. Ӯ мегӯяд ки не, ман барои фалон корот мутахассисот канӣ, мутахассис даркор аст. Меои дар Аврупо мегӯӣ ки ё ки як давлат дигар мерай, мегӯй мара фалон ё банки ҷаҳонӣ фалон ҷо мерай, мегӯй мада фалон пул кредит даркор аст. Мегӯяд чӣ кор мекунӣ? Ман кони тилло дорам, фалон фалон конора бояд завод бисозам ё ки намедонам тилло обработит кунам. Мутахассисот канӣ мегӯяд. Ӯ намепурса намозхон дорӣ, рӯзагир дорӣ, давлатат чанд фоиз мардумаш мусалмон аст. Ӯ ҳеҷ чиза намепурса, мутахассис мепурса. Мутахассис ҳамин соҳада дорӣ то надорӣ. Барои ҳамун ба ин чизе ки бигем ин чиз бояд дар ин чиз дахолат накунад. Ман баъзе чизоро мегӯм, слишкоми баъд мо гузаронда будем, воқеан гузарондем, рафтем ба дараҷае омадем ки аз ҳамин пропагандае ки қартонам куна, баъзеётон кофирам биген, мегӯм ба дараҷае ба пропаганда овардем, мардума гиҷ кардем, партофтем дар Тоҷикистон. Ҳеҷ чиро намедонада дар зиндагиш, китоби Қуръона ё ҳамун алифбетсера кушодагӣ нест. Ӯ гудак, ӯ ҷавон дар зиндагиш кушодагӣ нест. Ҳамин рафта рафта дар пропаганда хел шишт рафт, хел слишкоми бад зиёди бад шид рафт. Амри маъруфо дар паварот артисо да дигар саҳна нарасид, дигар ҳамаро милло гирифтан. Ҳатто ки дар кӯча ӯ худаш намедонад чи аст, ягон оя намедонад, фақат шинавидагӣ аст аз милло. Занои ягон зане ки румол набанда, ягон зане ки румоли майда бастагия, яъне ки ӯро ҳақорат кардан, халқ уже ҷидошавӣ дашид, да ҷидо шид, яъне оилаҳо ҷидо шиданда даромадан. Якташ бачаям аки хидм буд, ман ягон грамм барои чӣ ман ин гапа уверена гуфта истодам, якташ бачаям аки хидм буд. Яъне қатъи одамо салом кардан, нони одаморо хӯрдан ҳаром шид барои ӯра. Барои ӯ ту занат, ту занта ҳиҷоб карда наметавонӣ, ту даюси, ту кофири, ту тра нонта хӯрдан ҳаромай, хонаи ту ови тра хӯрдан ҳаромай. Уже слишкоми бад дар ҷои фоида зарар зиёд овардем. Ҳамин пропаганда дар ҷои фоида зарар овард, реально зарар овард. Дар ҷое ки бояд дуруст дина таблиғ кунӣ, дина бояд дуруст таблиғ кунӣ. Не дан 24 соат гуфти ҳамун гапо, телевизора гирён мекунӣ, учка мемонӣ, мулло амри маъруф кардиста, телевизора мемонӣ, мулло амри маъруф кардиста, мулло майли Кӯчаҳо да гурӯҳ гурӯҳ амри маъруф куна кошидан, гурӯҳ гурӯҳ. Ӯ меравад, дар масҷид мешунава ягон чира, худаш намедона чи аст, ӯра мегира, меояд, дар сари кӯча мешина, бигем ки амри маъруф мекунад. Ту намоз намехоҳӣ, салом дуруст нест. Абача, астағфирулло гӯ, ма бародари ту, ма ҳамватани ту. Охай, гури ту ҷидо, гури ма ҷидо. Қатима салом та бикӣ, о қатима чой та бихӯр, хибра намоз та бихон. Чӣ проблема аст? Яъне ҳамин чизе ки ҳамин бигем, бисёри бад шид дар ин масъала. Дар ин масъала мегӯм, ку просто мардуми мо тайёр нестанд, достаточно бигем гап заданда тайёр нестанд. Мардум фикр мекунанд, ту зидди дин ҳастӣ, зидди намедонам фалон чи ҳастӣ. Яъне ин чиз нодуруст аст. Дина оружие карда зидди якдигар истифода бурдан ҳам нодуруст аст. Яъне ки уно дина як яроқ кардан. Ҳамин чизе ки соли 90 ҳамин ошӯбҳо, ҳамин проблемаҳо, ҳамин хестанҳо, ҳамин бигем ҳамин чизо воқеанам яке аз ҳамон асос мардума мотиватсия ва мардума бигем ки ба ҳамин майдонҳо баровардан, мардума ба ҳамун ҷанги яроқ даст задани мардумам ҳамин бигем ки дина истифода бурдан. Ҳамиҷа набояд як чиза бигем хеле бад яроқ кунӣ дар ҳаётат, яъне ки силоҳ када истифода барӣ. Ва аз ин чиз Эмомалӣ бисёр як хатари вазмин дорад, яъне ки тарси вазмин дорад. Барои ҳамоам бигем ки ин чиза категорически бигем манъ мекунад дар Тоҷикистон ё ки пеши раҳша мегирад. Бисёр бигем ки ҳамин соҳаи динида баъд Эмомалӣ сахт эҳтиёткорона мешавад, сахти баъд бигем ки меқапад. Ман як бигем ки наздикҳои Эмомалӣ қатъӣ, хусусан дар ҳамин масъала бигем ки суҳбат кардем алоҳидагӣ. Эмомалӣ Раҳмонам ҳеҷ вақт худша ғайридин намедонад, кофир намедонад, эмон дора ҳамаи чида, ҳамин ранги ма ба ту борӣ, не ки сахт метарсад аз ҳамин чиз. Сабабаш ҳамин историяи, ҳамин таърихи бигем, ҳамин ҷанги 90, ҳамин ки шид, хестан мардум 91 то 95, 97 ки сулӯ кардан, ҳамира тамоми ҳамин таърихша агар шумо бибинед, бибурӯед, ма ку надидам, не ки ҳамун одам мегӯяд, ҳамун ҳама мотиватсия, яроқ, мисли яроқ истифода бурдан дина, ҳамин ҳамаш аз сабаби ки ҳамун калимаҳои динӣ қати мардум овардан, гуфт. Аз ҳамин чиз Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамин сабаб, аз ҳамин калимаҳои динӣ бисёр ҳарос мекунад, бисёр метарсад, ки бозам мардума ҳамун хел ҳамун дин қати мардума нахезонанд. Яъне единственный аз нигоҳи Эмомалӣ Раҳмон ҳамин аст, ки ҳамун сабаб Эмомалӣ Раҳмон ҳам хел мебинад, ки ҳамин халқи тоҷика фақат динӣ мешавад бихезонӣ, яъне дигар намуд хезонда наметавонӣ. Яъне Эмомалӣ Раҳмон ҳамин хел тасаввурот дорад, программаш ҳамин хел аст. Барои ҳамун максимально бигем ҳамун дина бигем хомӯш карда места. Мисли ки як ҷо пожар мегирад ку, як бор пожар мегирад, мисол ягон здание, баъд аз ҳар як лахча метарсӣ, ки аз ҳамин ҷа алов мешава, бо пафтор нагуфта болошта ов зада мести ку, дигар ҳар як лахчара хомӯш мекунӣ, ки бигем ки насӯзона ягон ҷота. Вақти ҳамун тоза карданда ова биёр, мисол ҳамун хокистарам руфтеста боши, агар дар пешат сатилда ов места, ки як лахчара дидӣ, дар болош як кружка ов мезанӣ, бурӯй ку. Айнан ҳамин хел шидагӣ аст. Яъне ки ин гапи ман нест, ин гапи ҳамун мегӯем инсоне ки қатъи ҳамун мегӯем тасмимгирандаҳои яке аз ҳамун гирди атрофи Эмомалӣ Раҳмон, яъне советникам бигем, хато намекунем, ҳамо аст. Гуфт, ки як бозор, як чи алов, як хонат алов мешавад, алов буд мешавад, яке хокистараш ҳаст. Барои ӯро руфтан ҳама вақт дар пеши як сатил об мегирӣ, мемонӣ, ки агар ягон лахчаи сирха дидӣ, дар болош об мешавад, то ки ӯро хомӯш кунӣ. Яъне худи ҳамин ҳукумат, ҳамин тасмимоти ҳукумат сари ҳамин дин ҳамин хел аст. Яъне ҳамин қадар ҳарос дора аз ин чиз, ки насӯзем ягон ҷода гуфтада, хел ҳарос дора. Хулас, бигем ки мушкилиҳои, проблемаҳо ҳамин хел аст. Ин роҳи ҳалли худша дора, рӯзе мешавад. Албатта ки агар мардума мо дуруст бифаҳмонем ва ҳамон одамои динии мо, домуллоҳои динии мо ҳамон таблиғоти дурусти динӣ бара, на ин ки бигӯем ки ту намоз хонди, на намоз нахон, кофира биза бикушиш. Яъне ин чизе аст ки ихтилоф медозад байни дар як ватан, байни ман ту ихтилоф месозад. Рӯи ҳамо хонди, маладес, қан табза, кордор наша дигар кас. Агар ҳамин шакл мо бигирем, соли ягон грамм ягон проблема намешавад. Проблемаи аслии аст ки вақте як одам бисмилло кард, ӯро дигар ҳамон оста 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 психологически тайёр мекунанд, ки як одами намоз намехондагӣ, як одами рӯза намегирифтагӣ, як одами занаш саррумол намекардагӣ инсон, ӯ полный кофирай, душманай. Рӯзеш мешава, мега ҳукми қатлш мета, вай уже мехеза, бигем, ҳамон камбудӣ мешавад. Воқеа ин чиз ҳаст, ин чиз шида истодааст дар Афғонистон, бармонда ҳаст ин чиз. Баъзеҳо мегӯянд ки дар бораи дин ранги Эмомалӣ фикр мекунӣ. Мегӯянд, не, ман ранги Эмомалӣ фикр намекунам дар бораи дин, ман фикри хидма дорам. Мисалан, Афғонистони бармон ҳамин шоҳид ҳастем. Ҳозир агар дар ҳамун кӯча як мардака занаш агар ҳам хел биброя, румол бигира, сари личкина биброя, косметикина берун биброя, ҳамун мардака мебаранд, дор мекашанд. Сабаб чи? Сабаб ту занта сатр накардӣ. Яъне ки ҳамин аст ҳамин мушкилии аслӣ. Ака, ин гапе ки ҳамун, бигем, представители Эмомалӣ ё ки тасмимгирандаи қонунҳои Эмомалӣ, бигем, яке аз советникош, яъне ҳамин гапа мегӯяд. Яъне гап мезанӣ дар бораи дин, мегӯӣ мо мусулмонем. Мисол, ҳам одам мара савол дод, аввалин саволеш ки ту салафӣ? Ҳам одам мара савол дод: ту салафӣ? Ман гуфтам, ман ягон тиш нестам. Гуфт, ту чӣ? Гуфтам, просто мусулмон. Гуфт, чӣ ба ту бурутота мегирӣ? Ман гуфтам, акай, бурут гирифтани ма ё риш мондани ма, гуфтам, хеле ма ягон ба хеле нияти, бигем, ки религиозный цель надорам, просто инсонам, мусулмонам. Яъне ки мард аз зан фарқ мекарда. Бурутота чӣ мегирӣ, мегӯяд. Ман гуфтам, ман шрам дорам, ака, иҷа хел шрам ай, нахеле ҳамин шрам ай, ҳаминҷа ихел ва ихел намеброя, и тараф зигзаг намеброя. Гуфтам, мондум яде бор бурут ношерки шава, гуфтам, иҷа ҳуй мемонад, зигзаг мешавад. Агар ман мефура, риши бурутамону марча баробар када яки ҳамин, гуфтам, на подводить кадестай, барои ҳам мегирам. Ягон грамм, гуфтам, хеле отношение ягон дину мазҳаб да нест. Бибинед, да таво уже мағзи сари одам хеле шиштагӣ аст ҳамин дин, ки ту бурутота бигирӣ, ту салафӣ, ту ришота дроз кардӣ, ту иқа боша, фалони. Уже сантиметр қатӣ мазҳабҳоро ҷидо кардагианда. Фалониё иқариш мемонанд, наёш иқариш мемонанд, наёш иқариш мемонанд, ёш бурутоша мегиранд, вош бурутоша мемонанд. Ҳамин хел, бигем, ки ҳам хел дар мағзои сарошон ҳам хел дохтагӣ ҳастанд. Ман гуфтам, акай, набиё, ягон сум подогрев ки ман бирам, ҳамин илоҷиш боша, агар ҳаминҷо да, гуфтам, паша машам бишнонем, биброя. Агар ҳамин конкретно биброя, ман ҳамин бурута ку ғавз карда мемонам. Худо раҳмат, падари ман бурут дошт, охи хеле бурути ғавз мемон. Ман гуфтам, мефурам ранги ҳам, худо раҳмат, падарам ҳам бурута баланд кунам, ки ғавз карда монам нарвори. Гуфтам, не ки ношерги шава, намеброя иҷа, чикор кунам? Барои ҳам подводить мекунад, мегирамаш. Гуфтам, охи иҷош ҳам мегирам, хай, иҷаш гирифтагӣ, иҷош биромадагӣ. Гуфт, иҷа ҳуй ранги, гуфтам, ҳамон нозанин ворӣ мешава баъд иҷа. Барои ҳам гуфтам, ака, мегирам иҷоша. Ягон дин, мазҳаб, ман хеле, гуфтам, ягон цель қатӣ мондагӣ нестам. Ира инам хеле мафкура доранд. Барои чӣ? Барое ки мегӯянд ку одам, баъзе инсонҳо аз аҷина метарсанд ё ки аз ҷин метарсанд, ҳам хеле метарсанд. Баъд шав тоқа монанд, агар аз тарса бисёр оят мехонанд. Барои чӣ? Барое ки ҳоле нест ҳичи, не ки метарсад. Ё ки кӯча биброя, дар торикӣ бисёр оя мехонад. Ҳамин айдар нобуромада сар мекунад ояҳои Қуръона хондана, дар зиндагиш нахондагира. Барои чӣ? Барое ки ӯ аз торикӣ метарсад. Ҳозир ҳукумати ҳамин Тоҷикистон ҳам хеле аст, яъне ки аз дин метарсад, дигар ӯ аз любой ҳолаташ метарсад. Яъне иш террорист, иш экстремист, иш сепаратист гуфта рафтан мегирад. Ҳалли ҳамин масъаларо ёфта наметавонад. Мисол, дуруст ҳамира кор кардан, хашми мардума наовардан. Ҳамин чиза, бигем, дуруст кор карда наметавонад. И проблема, дӯстои азизам, ина дар охир камтарак дар бораи динам гуфтам. Ак намегум, гуфтам, дигар дар дин гап намезанам, вале баъзе инсонҳои ҳам хел бисёр нақл гӯш кардагӣ ҳастанд. Бисёр инсонҳои мусулмонои нақлиянд. Ҳамон инсонҳоро дар хашмшон мераса ин чизҳо, ин чиз дар хашмш мераса. Бароям гуфта будам, намегум, бародароро дар хашмш нараса, барое ки нодуруст мефаҳманд, барое ки ӯ дигар чизҳо шинавидагӣ ҳастанд, хато мефаҳманд, хафа мешаванд. Ҳамин чизҳоро нагум гуфта будам, не ки ба ҳар ҳол бигем, ки дигар ва гуфта мондум, ай даҳанам биромад, гуфтиам, случайно ай даҳанам биромад. Ва муҳтарам домуллоҳо, муҳтарам, бигем, намояндаҳои дин, охирон хитоб дар шумо мекунам. Шумоам ҳамин кӯшиш кунед, дар бораи хусусан уламоҳо ҷамъ шида, бигем, як ариза менависен, як тазоҳурот мекунен, намедонам, як шикоят мекунен, арз мекунен дар ҳукумат, ҳукумате ки шумо хизматшуда ҳастед, дар бораи ҳамин дузанӣ, сезанира, бигем, ки дар Тоҷикистон официалӣ кунен. Хеле ҷудоӣ не, яъне ҳамун дута, сета зан мегира, ҳар як занашда шаҳодатнома битен, ки ҳамин инсон шавҳараш аст. Дар паспортшам агар ӯра печать назанем, рӯз паспорт пластикия ку, печать зада намешавад, яъне шаҳодатнома мешавад. Ҳамира официалӣ кунед, то ки мо ҳамин аз ҳамин мусибат бироем. Яъне нашавад, ки фардо як домломон, домлои нав пайдо шавад, оташ хитоӣ бо очаш тоҷикӣ бошад. Ҳамин кора накунем ва бибирояд «Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, Худованд гуфт» гуфта, баъд бигем, ки ним хитоӣ, ним тоҷикӣ карда суҳбат накунад. Фардо ку шумо мемирен, мерен, яке онҳо наслҳое ки калон шида истодан, отоҳошон бояд хитоӣ, ҷои шуморо бояд як кас заменить кунад ку, ӯ дигар тоҷик нест. Гуфти ҳам гапо, Иван Драга аст. Ӯ меояд, ҷои шуморо таблиғ мекунад дина. Барои ҳамо ин чиза, ҳамо муҳтарам тамоми диндорои Тоҷикистон, тамоми инсонҳо ва дигар, бигем, ки худи модарҳо, муҳтарам модарҳо, занои ҳамо 800 000 занои бешавҳар, шумо метавонед, ки официалӣ як тазоҳурот организовать кунед, ки яъне дар мардҳо иҷозат битанд, ки то ки ду зан, се зан шаҳодатнома қатӣ, яъне официалӣ, хеле не ки биё як гуфти ҳамн гапо, қабул кардӣ, қабул кардам, бахшидӣ, бахшидӣ, баъд гуфти ҳамн гапо, сирш кардӣ, сирш кардам, тамом, дигар ягон даъво набошад. Ҳамун мисли чӣ хеле ки якум зан ҳуҷҷат қатъӣ мешавад, фардо мушкилӣ шидан, баъдам яъне алимент супоридани кӯдак ва ғайра чизҳо ба ҳуҷҷат мешавад. Ҳамин хел аст. Ҳамин сета зан мегирад, дута зан мегирад, ҳамира ҳуҷҷат кунад, яъне ки як шаҳодатнома ва официалӣ дар қайд гирифта шавад, аз тарафи кумитаи дин шаҳодатнома дода шавад ва аз кумитаи, бигем, ки ҳамун аҳди никоҳи урусишам шаҳодатнома дода шавад дар ин чиз. Яъне ҳарди тараф шаҳодатнома дошта бошанд, чӣ зан, чӣ мард, то ки фардо, бигем, ки далелеш бошад, ки шуш аст, и занаш аст. Яъне ҳамин чиза тазоҳурот кунед, пешниҳод кунед, дар ҳукумат бубурӯен, гап занен. И Эмомалӣ амр пиёна, ин намедонад дар дунё чӣ гапа, и дуздӣ қатъи саргардона, ин намедон, то ҳозира 80 даромадааст, ҳоле ҳам дуздӣ кардеста. И касофат, ин нав самолёт харид, ҳоле ай пеш бо орзуҳо дора, бисёр чизҳоро хариданда. Ҳоли ин вақташ дамову шумо нест. Барои ҳамин шумо бубурӯен, тазоҳурот кунед, я ариза кунен, я официалӣ, бигем, хат кунен, намедонам, дар чорабиниш бибурӯен, гап занен ҳамин чиза. Агар мо фурсата надорем дар чорабиниш онлайн подключать кунем, ма онлайн дар чорабиниш қатъи Эмомалӣ гап занам ҳамин масъалаҳоро. Ин чиз намешавад. Ё ҳукуматат қатъи, ё муҳтарам ҳамин инсонои дар ҳукумат ҳастем, биброен, мардакен, мисли арӯз пинҳон нашед, биброен, гап занем, маслиҳат кунем. Инами телефонӣ будааст, экран аст, Ватсап, Вайбер, Фейсбук ҳаматон дорем. Ин масъаларо бояд мо ҳал кунем. Бисёр чиза, 99% шумо намедонед, чӣ кор карда истодем. Биёем, мо ҳадди ақал шумода тавсия битем, ки яъне чӣ кор кардан дар кор аст, яъне чӣ рафтор кардан дар кор аст ҳадди ақал. Ва дигар, бигем, ки бародарое ки ҳастен, бигем. Шумо метонен официалӣ як тазоҳурот карда, бигем, як сурат гирифта, навишта дар коғаз сурат гирифта, намедонам, ҳар тазоҳуроте ки шумо метонен бикунен, мисол видеоӣ метонен тазоҳурот кунен, яъне ҳақтона талаб кунен, ё коғазда навишта сурат мегирен, ки то ки дузанагӣ иҷозат официалӣ ду зан се зан тавоноӣ медоштагӣ инсоно ду зан се зан бигиранд ва ҳамин ҷудошавиро ку максимал қиин кунанд, ҷудо шида натонанд одамо, яъне максимал дараҷа қиин кунанд, ки ҷудо нашаванд одамо. Авача мегиранд, ҳами оддитарин чиза, се талоқш мега, тамом, бирафт, тамом, кор буд шид. Дигаира ҳеҷ пайваст карда наметонад. Шишаи шикастаро пайваст кардан мумкин аст, мега, дили бишкастаро аслан пайваст карда намешавад. Сухан аз дар аз даҳон рафт, мисли тир аст, дигароро гардонда зарижат карда намешавад. Яъне ки ҳам хеле гапҳоро биёен, ҳами афандизморо як тараф монем ва ҳалли ҳам масъалаҳоро биёбем, то ки насла сохранить кунем, то ки тоҷикистонӣ бояд ба дунё биёяд, на ин ки тоҷхитоистонӣ хеле нашавад. Хонатон обод боша, ҳамватанои азиз. Бисёр манзарат, ки имрӯз 1 соату 40 минут, 50 минут қариб вақти шуморо гирифтам. Максимал дараҷа тазоҳуротҳои хитуна ва статьяҳои хитуна, қаламдоро қаламотон қатӣ, ручкадоро ручкаотон қатӣ, бигем, инсонҳои видео карда метонен, видео қатӣ, ҳар чизе қатӣ метонен ва официалӣ, бигем, ин чиза талаб кунед. Боқӣ хонатон обод боша, сартон баланд боша. Баъзе гапҳое агар пасту баланд гуфта бошум, аз ҳаматон манзарат. Ва ман аслан, гуфти ҳамун гапҳо, ягон тата хафа карданӣ дар бораи динам, дунёам ин ниятам надорам. Ва агар ки ман президент шам дар Тоҷикистон, ҳамин масъалаи оила, масъалаи насл, яъне барои ман дар болои устали ман якм ҷода местад, якм ҷода. Ва ира ҳама вақт, бигем, ки сахттарин мегирифтаги чиз мин оила, насл якм бояд, аввалин ҷода барои ман ҳамин чиз бояд бестад, то вақте ки ман дар оҷа ҳастам, яъне кор мекунам. Иншолло, умедворам, ки оянда, яъне ҳар як фарзанди тоҷикӣ, ки ин гапа мешунава ва мебина, хечон тасмимошон намегиранд, ки аз хориҷ зан бигиранд ё дар хориҷӣ шу кунанд. Як рӯз модарам гуфт, ки аз ҳамун ҷо ягон кира намегирӣ. Ҳамин гапа бугум, баъд мекишам, охир шад. Модарам қатъи гап зардум, модарам гуфт, ки бачам, там 38 дуромадӣ, бигирай ҳамун ҷо ягон каса. Ман гуфтам: «Оча, як гапат бугум?» Гуфт: «Гуфтум, ягон саг бошай, Тоҷикистон роиш камро мегириму сага не, ки аз дигар миллат намегирам, аз хориҷ намегирам. Фардо бояд ман насл монданам дар кор аст.» Бале, барои ҳамун гуфтам, ягон саг, пасттарин инсони ҳам Тоҷикистон боша, ки ҳеҷ ка қабулш намекунад, девона боша, гаранг боша, гуфтам, девона боша, соз не, ҳо девона боша, ҳамуро, гуфтам, меёрам, мегираму принсессаи хориҷишане. Бовар накунӣ, навичам, барем, ба худо қасам, гуфтам, намегирам. Барои ҳамун, дӯстои азизам, ҳамин навора ҳар як тоҷикистонида бирасонем, ҳар як тоҷикистонӣ, мард, зан бибина ва тасмимошона бигиранд, дар хориҷӣ шу кунанд, аз хориҷӣ зан бигиранд, ояндашон чӣ мешавад. Саломат, сарбаланд, хонатон обод бошад. Қатъи шумо будем. Барнома камтаракам дарозам шида бошад. Дар канали Ходими халқ як бародари шумо, як қалоқбачаи Тоҷикистон, мегӯем, ки Акмал Астанаев шумо будем. Ба ма ташаккур барои будагитон, ҳар яктатона ташаккур, инсонҳое ки коммент карда истодем, ташаккур ба ҳамаи инсонҳое ки поделить кардан ва поделить карда истоданд. Ҳар яктатон, ки агар як хизмат дар ҳаминҷа гузошта бошен, лайк гузоштем, поделить кардем, коммент кардем, ба дигар инсонҳо расондем ва ояндаам поделить мекунем дигар наворора, ҳаматонда як ҷаҳон ташаккур, раҳмат. Яъне ин хизмата шумо барои мана карда истодем, ин хизмата шумо барои миллат карда истодем, барои ватан карда истодем. Барои чӣ? Барое ки ин чизе, ки ман гуфта истодам, барои ояндаи миллату ватан аст. Ва шумо ира тақсим кардан, поделить кардан, ана бигем ки, яъне ҳамин корро истифода бурдан, ин кори шумо барои ман нест, барои худтон аст, барои фарзандтон аст, барои ояндатон аст. Барои ҳамон хизмати худтона барои миллати худтон ку дареғ надорем. Поделить ш ки, бача, бирава.